Бародарони азиз, ҳами дина не парелне як видео кардем, ки дар дури ҷангало нагарден, раҳои ҷангал қати нагзарен, хавфнока. Ино дута занаки тоҷика киштиян, номаълум ки кай киштагиян. Ин видеоро нафаҳмидем, ки имрӯз буромада ё ки як сол пеш, то як сол пеш меган, то 2 сол пеш меган, нафаҳмидем. Аммо ба ҳар ҳол, дуруни ҳами ҷангал қати раи короткий, айҷа тез мерем, тез мерасем. Ҳами чизоро бас кунем. Ин ҳаминҷа нигоҳ кунем, видеоша рафтесай. Фаҳмондам, ки ҳамин корҳоро накунем. Бозам нигоҳ мекунед, ҳамин видео рафтеса, бо мега, ки хай, таваккалш ба худо, рафтан мегирем. Як ҷое ки буромадам, бародаро, худтон дар риск мекунед. Чӣ дар кораи ҳам раи чи ҷои ҷамъиятӣ хати бироен, ау да чем дуруни ӯ ҷангал рафтанда. Ини видеои маро тамошо кунем. Ман дар давоми видео чӣ мегумтон. Хонободу сарбаланд бошед, давоми видеоро тамошо кунем. Хуш омадед ба канали ма, бародаро. Хуб гӯш кунед. Шумо вақте ки аз ма заказ мекунед ами кроссовкира, бародаро, нигоҳ кунед, шумо мегӯед, ки дар як коробка мада дута 42 мон, дута 40 мон. Бародаро, ин кор номумкин ай. Яъне ки шумо агар ки як модела заказ кардед, масалан, ин модела заказ кардед, ҳай, ҳамин модел, як цвет, размерный ряд 41, 42, 43, 44, 45, 46, 43, 44, ду пари мешавад, дуруш мешава ҳашт пар. Вақте ки шумо як модела хариден, ҳашт пар мехарен, значит, ая модел. Вақте ки ду модел заказ кардем, бародаро, ду модел заказ кардем, значит, 16 пар мешава. Ята Рибок, ята Нью Баланс, не, ята Рибок, ята Нью Баланс, шумо мешава 16 пар. Як модели заказ кардӣ, ҳашт пар мешава. Инора нархошон, масалан, 1300, 1200, 1500, ино ҳар хелан, то 2200. Ино оптом ошон бо оригиналош ҳастай 2200. И нархи средний, фабричный, натуральный замчай. Масалан, ино 1300, 1400, ино ҳастай 1100 сум, 1000 сум, 900 сум, ино ҳар нархҳоянд. Барои мо шумо ини ватсапи ма каталог бинависем, ман шумода ҳамиёра 7000 выбор дорум, роитон мекунам. Масалан, 100 дона роӣ мекунам, ҳамаш як нарх набирать кардагимшон, суратҳоро набирать кардагим, нархҳое ки як нарханд. Масалан, 1000 сума, 500 сума, 800 сума, масалан, 2000-а, 1500-а, ду дусадак, ҳамиёра ма як партия роӣ мекунам, 100-та сурат, дар тагаш нархша менависам. Кадоме мехоҳад, ки бизнеси кроссовки куна, ватсапи ма дар каталог бинависем, ма шумода суратҳоро роӣ мекунам. Шумо выбор карден, обратно мада мепартоед, ман ҳисоб китоб мекунам. Модела мехарен ва адресотонро менависен. Агар ки дар ай Москва берун бошен, яъне шаҳрҳои дур, Иркутск, Новосибирск, Питер, ҳамин любой точки Россия, ман шумода оптом равона мекунам ба нархҳои оптом. Агар ки масъала бупазад, любой точка Россия ман ҳамин бора шумода мерасонам. Шумо мегирен, бизнес мекунен, кроссовки, бизнеси кроссовкиро пеш мебарен. Бародаро, бизнеси кроссовки бизнеси хубай. Сезонаш ай моҳи март то моҳи декабр сезонш ай. Любое время мехаранд кроссовкира дар Россия. Метавонед шумо, масалан, тағйир битен зиндагитона. Аввал чӣ кор кардан накор? Агар ки, масалан, боварит намебиёяд ё ки фикр мекунӣ, ки оё метавонам, наметавонам, метавонед, ки як коробка бихарен, бародаро. Як коробка ҳашт пар дорад. Як коробкаро бихарен, ман шумо равон мекунам, мефурӯшен. Агар ки дидем, ки мерава, бо ду коробка заказ мекунен. Нафароне ки дар Москва заказ мекунанд, бародаро, ба дела мехарен, ай метро Марино ҳар бегаи соати 5 ба 6 бегара мегирен бортона. Ҳар рӯз метро Марино меоен, бортона мегирен ҳар рӯзаш. Агар нафаре ки дар гирди Москваянд, яъне дар Москваянд, а нафарое ки ҳамун Москва дам ки боша, бигӯянд, немора ба почта роӣ кун, роитон мекунем, проблема нест. Ана дигар шаҳрҳои дур ҳаматонда роӣ мекунем. Бародаро, агар ба бизнеси ма шумо мувофиқ бошен, дар канал обуна шен, якта лайк бизанед, навора паҳн кунед, ки дигар мардумам ҳамин бизнеса пеш барад. Хонаободу сарбаланд бошен, дӯстони азиз.